салом алейкум дӯстони азиз, биродар аздин, салом алейкум ҳамакасада. Фаромӯш накунед, пагаз соати 21:00 бозӣ дорем. Аз мобайни шумо як кас соҳиби ин ҳамин Mercedes C класс мешавад. Баъд як кас дига соҳиби 100 000, соҳиби $1000, соҳиби iPhone 11, iPhone 13, $500. касе ҳама бисёр билет мехарад, соҳиби 100 000 рубл бо билетош бозӣ мекунад. Дигар призора ине дар рӯи экран тамошо кунед. Касе маххуле марамат иштирок кунед. Пагаз соати 21:00 меҷӯшад эфир. ғуборада худам гуфта арефирар ча хоҳишма бо марамат. Нархи билет 1000 рубл ай дӯстони азиз. 1000 рубл бо 1000 рубл соҳиби Mercedes, соҳиби 100 000, $1000, iPhone 11, 13, $500 ҳама хел чизо шудан мумкин аст. Остатка призора тамошо кунед дар рӯи экран. Касера устраиват мекунад бо 1000 рубл марамат кунед. Билет ҳаста, билетҳои охирон мондагиай тамом шаванд нашаванд мо бозимона мегзаронем. дар паноҳи худо бошен, раҳмати калон. Ягон савол бошад дар номери телефон занг занед. Вақт хеле кам мондагиай. Пага соати 21:00. ассалому алайкум дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед ҳама чӣ дар рӯи ҳамин картинка ҳаста. ай ҳама зиёд дар 180 000 рубле билет харидагиян, ҳаминҷа нависондагиай. касе ай ҳама бисёр билет мехарад, соҳиби 100 000 рубле мешавад. ҳамаи призо дар рӯи экран нависондагиай, ин ҳаминҷа ҳастай. сурати Mercedes ҳам дар ҳаминҷа мондагиай. номери карта, номери WhatsApp ҳама ба ҳамин номер пайваст кардагиай дар рӯи экран. нархи билет 1000 рубл ай дӯстони азиз.